ҳудуди 9 миллион наврасону ҷавонони аз 15 то 24 сола дар Тоҷикистон аз идомаи таҳсил, кор ва ҳар гуна омӯзишҳо маҳрум монданд. ин матлабро дар душанбе масъулони намояндагии хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон зимни маросиме бахшида ба 30-умин солгарди тасвиби ин санад эълон карданд. дар Тоҷикистон ки ҳамагӣ 9 миллион аҳолӣ дорад, аз таҳсилу машғулият фориғ мондани ҳудуди 500 ҳазор нафар ин хеле мушкилоти бузург аст. 30 сол қабл Созмони Милали Муттаҳид қаъдномаи ҳуқуқи кӯдаконро тасвиб кард ва соли 1993 мақомоти вақти Тоҷикистон ба ин санад пайваст. 19 ноябри соли ҷорӣ намояндагии ЮНИСЕФ ё хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид бо баргузории ҳамоише аз дастовардҳои Тоҷикистон дар раванди таъмини ҳуқуқи кӯдакон дар кишвар ба гунаи натиҷагирӣ кард. Лучано Калестини, раҳбари намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон гуфт, вуҷуди 3 навъи мушкилот дар тарбияи наврасону кӯдакон мушоҳида мешавад. Вай гуфт ки ҳар 5 сол ҳукумати Тоҷикистон оид ба ӯҳдадориҳои худ вобаста ба конвенсия ба Комиссияи байналмилалӣ оид ба ҳуқуқи кӯдак ҳисобот месупорад. дар давоми пешниҳоди ҳисоботи охирин ки соли 2017 тайёр шуда буд, яке аз маслиҳатҳои комиссия ин таҳия намудани барномаи ягонаи кӯдакон барои солҳои аз 2020 то 2030 буд. аз санаи таърихи ҷашнгирии 30-солагии конвенсия оид ба ҳуқуқи кӯдак истифода бурда, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид барномаи ягонаи миллии кӯдаконро барои солҳои 2020 то 2030 пешниҳоди ҳамагон намуданд. ин барнома ҳамаи ҳадафҳои ҳукумати Тоҷикистонро вобаста ба ӯҳдадориҳои давлатӣ ба кӯдакон дар чаҳорчӯбаи ҳадафҳои рушди устувор дар бар мегирад ва нишонаи он аст ки Тоҷикистон аҳди худро барои ҳар як кӯдак аз нав намуд. ин дар ҳолест ки ба гуфтаи намояндаи ЮНИСЕФ феълан ҳукумати Тоҷикистон 32 барномаи вижа барои кӯдаконро мавриди иҷро қарор додааст, аммо бештаре аз онҳо ба хотири камбуди маблағ иҷро нашуданд. ҷаноби Калестини ҳамчунин аз он изҳори нигаронӣ кард ки фарзандони муҳоҷирони кории тоҷӣ ки аз таълиму тарбия дур монданд мояи нигаронии мақомоти кишвар бошад. Нуриддин Саид, вазири илм ва маорифи Тоҷикистон, дар посух ба нигарониҳои намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон мегӯяд ки камбуди маблағ наметавонад дар иҷрои ин барномаҳо монеъ шавад. шаклҳои гуногуни дарёфти маблағҳо вуҷуд дорад. ҳам аз ҳисоби буҷаи давлат, ҳам аз ҳисоби қарзҳо давлат метавонад маблағҳои қарзиро ҷалб кунад. маблағҳои грантиро мо метавонем ҷалб кунем. мо метавонем аз кӯмаки соҳибкорони бисёр ба орияту ба нобуси худамон истифода кунем. намояндагии ЮНИСЕФ ҳисоб кардааст ки барои иҷрои комили ин барнома то соли 2030 маблағи баробари 16 миллиард доллар зарур аст. Раҷаб Моҳ Ҳабибуллозода, омбудсмени кӯдакон дар Тоҷикистон гуфт ки ин барнома фарогири куллияи мушкилот дар тарбия ва таҳсили кӯдакон аст. ин барнома фарогири ҳуқуқҳои тамоми кӯдакон аст ва хусусан кӯдакони осебпазир, маъюбон, кӯдакони маъюбият дошта, кӯдакони ятим, бепарастор ва аз ҷумла кӯдакони муҳоҷирони меҳнатӣ.